Додситони Стокҳолм Ҳанс Имрон барои шаҳрванди Узбекистон Раҳмат Оқилов, ки ба гумони терроризм боздошт шудааст, ҳукми абад талаб мекунад. Бояд коре кард, ки ӯ ҳеҷ гоҳ дар кӯчаҳои мо озодона сайру гашт карда натавонад, гуфт айбдоркунандаи давлатӣ. 7 апрели соли 2017 мошини борбаре, ки пушти фармонаш Оқилов менишаст, дар кӯчаи Дроттнингаттани Стокҳолм бо суръати баланд ҳаракат карда ба фурӯшгоҳе бархӯрду 18 одамро пахш кард. Дар натиҷаи ин ҳодиса 5 нафар, аз ҷумла як духтари 11 сола ҷон бохта, 15 тани дигар захмӣ шуданд. Пулис худи Оқиловро ҳамон рӯз боздошт кард. Аз дохили мошинаш бомба, 5 зарфи пур аз меху оҳанпораро пайдо намуданд. Раҳмат Оқилови 39 сола соли 2014 ба Шветсия рафта дархости паноҳандагӣ кард, аммо мақомот моҳи июни соли 2016 дархости ӯро рад карданд. 16 декабри соли 2016 ба Оқилов 4 ҳафта фурсат доданд, ки кишварро тарк кунанд, аммо баъди ин вай пинҳон шуд ва хадамоти муҳоҷират парвандаи ӯро ба пулис ирсол кард. Шаҳрванди Узбекистон дар бозпурсиҳо иқрор кард, ки ҳамларо бо фармоиши гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ анҷом додааст. Муфаттишон мегӯянд, Оқилов қасд надошт аз ин ҳамла ҷон ба саломат барад ва ӯ мехост худашро бо мошин тарк кунад. Мурофиаи додгоҳии Оқилов 13 феврал оғоз хоҳад шуд.